برادرای عزیز همین نواری که از ما موندیمش بسیار زدگی майби бада слишком страшный бада барам қадар мо ссилка да телеграма мондагием бидурен дар телеграма ҳамаш дар муҷа ҳаст. рӯй дод ҷиёнам ҳоҷи мурод аз 25 этаж афтида ҷон ба бародари азиз бачаки 19 солае ки аз 25 этаж як бачаи хушрӯи нозанин омадаи дар таҳ задаи шахсиятҳое ки ба номи ҳами карта ҳӯӣ карда сум ҷамъ кардистен. аз аллоҳ битарсен, аз аллоҳ битарсен ки аллоҳ шоҳидай мекафонатон. ҳаққи мардам ҳамин хелид мекуна ки аллоҳ шоҳидай раҳ тагум мекунӣ. 25 усбеста ай 75 этаж меои дар таҳ мезанӣ, зайли мезанӣ ки титпора мешавад, ҷамъ карда намешаванд. ман имрӯз чандин тишроим кардестам дар телеграмҳо ҷамъ кардестам дар номи ҳамин машинико. аз худо битарсен, аз худо битарсен. бародарое ки бародарам мебинен аз 25 этаж ғалдагӣ 19 сола ҳай ба хотири аллоҳ ёрдам кунен, дастгирӣ кунен. зурто намераса. лайк ва комментария монен иншоалло ки худаш паҳн мешава. ҳастанд бародарое ки алҳамдулиллоҳ ёрдам мекунанд, дастгирӣ мекунанд. бачаки 19 сола бародарои азиз эҳтиёҷ ба лайкита надора, эҳтиёҷ ба лайкита надора. барои чӣ? барое ки ӯ як ҷон дошт, ӯро парвардигор гирифтагиш, дига ӯ сум мепартои вай дига эҳтиёҷ ба суми там надора. но мо кӯшиш мекунем барои падару модараш, барои роҳӣ карданаш, барои як камбудии ҳамон падару модара буд кардан. эҳтиёҷ ба лайк надора. ин қадар мурда нашен. барои як лайк комментариятон мара ҳақорат накунен. ба хотири аллоҳ ёрдамаш кунен, дастгирӣ кунен. аблаҳо, машинико, аз худо битарсен. аллоҳ шоҳидай рӯзи аз рӯзо марг дартона тақтақ мекуна, марг дартона тақтақ мекуна. худо нигаҳбон. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бародарои азиз чӣ гуфтан ман намедонам, аллоҳ шоҳидай. бачаки 19 сола, бачаки 19 солае ки бечора аз тоҷикистон ба як умеди омае ки кор куна. аллоҳ раҳмату мағфиратш куна. нигаҳ кунен да бародарои азиз, оле бисёр мегӯен ҳей ана мурдахира ким чӣ хеле гап мезанем. бародаро аз худо битарсен. бачаки 19 солае ки аз тоҷикистон хестай омадай коркунӣ, ки иштоб як кор кунем, як зиндагима соз кунем, як зиндагима хуб кунем, як зиндагима беҳ кунам. нигаҳ кунем ки бечора омадааст аз 25 этаж ғалтидай, ай 25 этаж ғалтидай омадай дар таҳ задай. рангу рӯра намешносӣ, рангу рӯе ки аллоҳи меҳрубон додаиш намешносиш. худованд мега ки эй бандаи ма, аз ма битарс, да ёди ма бош, ҳамеша да фикри ма бош. ма ҳар як фалокатое дорам, ҳар як фарокатое дорам ки дар кор шавад. тамоми ҷону баданат нақс надора, ҳамаи ҷот солимай. дар нами раҳ рафтеса ҷонта мегирам. барои анқаи шахсое ки душмону ҳақорат мекунен, аз худо битарсен. имрӯз нигаҳ кунен ки бачаки 19 сола ки мега ки ай 25 этаж меояд дар таҳ мезанад. ки мега? комад ҳеҷ кас намега. барои ҳамин қадар мо ба парвардигор боварӣ дорем. ҳар мушкилие ки ҳар коре ки ба сари мо бандош меояд, бояд ки мо бо сабр бошем, бояд ки мо ҳама вақт чико кунем, як коре кунем ки як кори хуб боша, як кори нек кунем, як коре кунем ки як кас раҳматмон бигӯяд, як кас лаънатмон нагӯяд. бародари азиз, ин мушкилӣ ба сари ҳама меояд. ин мушкилие ки дар сари бародар омагай дар сари ҳама меояд. инҷа мегзаре ки мошин мезанад, ҳаё ҷаш мегзаре ки
ғалтиди даста шикаст, по шикаст. Барои ҳам қадар дар ҳар як кори ки аз ҷониби парвардигор меояд ҳама вақт тайёр бошен, ҳама вақт пои тоза, пои тоҳрат ба намоз ҳама вақт тайёр бошен. барое ки ваъдаи парвардигоре ки ҳар як бандаи ма дар муҳоҷират аз дунё мегзара, ма ҷои ӯра ҷаннатилфирдавс мекунам, ма ҷои ӯра беҳишт мекунам. барои ҳам қа бародарои азиз, душмонро ҳақорат накунед, аз худо битарсед. як кас дар як роҳи нек аст, дар як роҳи хуб аст, душмонро ҳақорат накунед. мара намефурад ки ин бародар бачаки 19 сола бояд бечора брава зан мегира, бояд брава як зиндагиша пеш бара. имрӯз нигоҳ кун ки марг ба сарша омад. барои ҳам қадар марга ҳама вақт интизор бошем, мо касе ки бошем набошем. новобаста хурд ё калон, новобаста ё хурд калон. бародарои азиз, картаи худшонай, номери худшонай. ба қади зӯрас, ба чени зӯрас, кадоме ки зӯртон мераса, аз дастон меомагира ёрдам ки бародаро оли мегӯянд ки ичи гапа мурдаи ма, ҳар рӯз мурдаи ма комментариятотро намехонам. нигоҳ кунед да, ҳар рӯза дар ҳар рӯзаш оли май ним фоизша роӣ мекунам, ним фоизша ма роӣ мекунам. ина ҳам мисол ма да абрашатса мекунам ба розигии аллои меҳрубон, ҳама касае на шумо қатъи, яъне ки сум ҷамъ мекунем, роиш мекунем, мерава. нигоҳ кунем ки нимша. барои ҳам қадар шахсоне ки ҳақорат мекунед, аз худо битарсен. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. кадоме ки зӯрат мераса, ба хотири аллоҳ ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. кадоме ки зӯрат намераса, дар ҳаққаш дуо кунед. иншоалло ки ин ҳам беҳтарин аст, хуб аст, савоб мегирен. ассалому алайкум бародарони азиз. ман якшибеков Сафаралӣ аз райони Фархор дар шаҳри Москва кор мекунам. ҷиянам Ҳоҷимурод аз ноҳияи Қумсангӣ 19 сола ба шаҳри Москва коркунӣ омад. муддати 1 сол кор кард. аз сабаби тамом шудани патент сарҳад гузашт. боз омада аз сари нав патент кард. баъд 27 август патенти навашро рафта гирифт. ба ҳамроҳии мо якҷоя кор мекардем. Хоҷимурод ҷиянам аз сабаби рӯзи истироҳатӣ ба раёни Лублино коркунӣ рафт. имрӯз 29 август дар дурӯзагии корӣ ҳамин воқеа рӯй дод. ҷиянам Ҳоҷимурод аз 25 этаж афтида ҷон ба ҳақ дод. бобои лангарӣ, аз шумо хоҳиш мекунам ки ба ман барои ҳамин майита ба Тоҷикистон равон кардан ёрдам кунед ва ба ҳамин бародарон хоҳиш мекунам ки ба қадри имконияташон дастгирӣ кунанд. касе ки шароит надорад, дар ҳаққаш дуо кунад ва дар охир худованд ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад.